маросими ҷоизасупории тӯби тиллои 2021 дар шаҳри Парижи Фаронса доир гашт ва дар доираи он беҳтаринҳои футболи ҷаҳонро эълон карданд. Тибқи иттилои расонаҳо, барои ҷоизаи тӯби тиллои 2021 ҳамлавари Барселона Лео Месси, форварди лаҳистонии Бавария Роберт Левандовски ва нимҳимоятгари итолиявии Челси Жоржиньо талоши бештар доштанд ва аз ин миён дар натиҷаи овоздиҳӣ Лео Месси сазовори ҷоизаи тӯби тиллои 2021 гардид. гуфта мешавад ки Лео Месси бори ҳафтум дар корнамоии варзишиаш ба гирифтани ҷоизаи тӯби тиллоӣ даст ёфт ки ин натиҷа дар таърихи футбол бесобиқа унвон мешавад. ёдовар мешавем ки Месси дар солҳои 2009, 2010, 2011, 2012, 2015 ва 2019 ин ҷоизаро соҳиб гардида буд. акнун Лео дар хазинаи дастовардҳояш 6 кафши тиллоӣ ва 7 тӯби тиллоӣ дорад ки ин натиҷа то имрӯз ба ягон футболбози дигар даст надодааст.